ба диққати модарону хоҳарони меҳрубонамон мерасонем ки бахшида ба рӯзи модар санаи 8 март соати 12:00 дар кохи фарҳанги ноҳияи Ёвон консерти идонаи овозхонони ҷавон Парвиз Нарзуллоев модар буду набуди ман модар шеру суруди ман модар буду набуди ман агар ту ёраки ман бошӣ ман ба дунё ғаме надорам агар ту меҳмони ман бошӣ ман ба дунё ҳамаро ба Аслиддин Юсуфӣ шабе ки барф меборид туро ман ёд кардам боз ба сӯи ту азизи ман бикар мурғи дилам парвоз ой шабнам ба гулу гул ҳаваси рӯи ту дорад ин тугмаи канзула дар ҷаби силсила дорад бо шӯхиҳои намакини бобои мерган баргузор мегардад. Момашда тиёқ нависондай. Бачми, тиёқи момаш дар ҳодима. Обеба кадромо бигирам. Кадр гирифти. Кадр. Ин диги ягон чи медонӣ.